ҳамада салом алейкум дӯстон, хуш омадем ба канали SM Шарипов. Бо шумо ҳастам муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз шанбе, яъне ки барномаи хабари SM News. Лайк мондана фаромӯш накунед ва гӯш мекунем ки дар ин барнома мо дар бораи чӣ гап мезанем. муҳоҷир барои Россия дар кора ки ман запикат кардагӣ муҷаша мақсад дашно мекунам. муҳоҷирода маҳрум кардан кор кардан дар доставка, савдо ва боркашонӣ. Мақсад дашно мекунам. дар ҷавоб чӣ гунае ки пинҳон накунанд, ҳамагон да маълумае ки одам мемра. Яъне ки дар инҷа як кӯдака дар Афғонистон ба шавҳар метиҳад падараш ба марди 54 сола шумора ахрани кора бин. Ва нигоҳ кунед дар инҷа ҷои муҳимша бародаро латукуб сарои даридагира. яъне ки сураташ наве пеш нишон метан ҳар чорош ҳаст. Сарои даридагира дестен. яъне ки и изҳое ки дар саршонай тавассути ширкати осмони соф шумо метавонед ки билетҳои ҳавопаймо ба даст биёред ба тамоми ҷаҳон ва фаромӯш онеро накунед ки агар ки аз номи канали ма гап занед боз скидка карда мешавад. Ва ҳамчунин ширкат ба шумо кӯмак мекунад агар ки ҳуҷҷатотон бучида боша гузаштани сарҳад. осмони соф муроҷиат кунед. Чӣ гунае ки ба ҳамагон маълум аст, ба он нигоҳ накарда ки рафтор нисбати муҳоҷиро дар Федератсияи Русия хеле ҳам бадае, лекин муҳоҷир барои Россия дар корае. Ва эра худи одамое ки дар курсиҳои болоӣ нишастагиянд медонанд. Лекин бо вуҷуди ин бо воситаи пропаганда ҳаракат мекунанд ки як бадбинӣ миёни муҳоҷир ва мардуми Русия ба миён биёяд. Агар ки муҳоҷир дар коршон боша, пас бо бадбинӣ байни муҳоҷиру халқ чӣ дар корае тагда? Гап дар бораи оне ҳастае ки ин гуна робита танҳо бо шахсҳои аз Осиёи миёна аст. Мисол мегирем, гӯш кунед новостиро. Россия ба муҳоҷирои меҳнатӣ ниёз дорад аз дигар кишварҳо. И гапҳоро мегӯяд пресс-секретари Российской Федератсия Дмитрий Песков дар РИА Новости. Аз чӣ хотир? Аз хотири оне ки ҳолати Россияра айни замон ба ҳамагон маълумай, агар беақлтарин одам боша медона. Яъне ки ҷанг рафтестай, чӣ гап мешавад дар ин ҳолат? Бале, чӣ гунае ки пинҳон накунанд, ҳамагон да маълумае ки одам мемра. Баъдан одам дар кор мешавад дар кишвар. Дар умум, чӣ ба ҷанг, чӣ бе ҷанг, вақте ки як кишвари дигар натсистӣ намекунад ва дигар миллатҳоро роҳ метаҳад, гарчанде ки парадокс натова, ӯ сабаби пешрафти худи ҳамон кишвар мешавад. Мисол мегирӣ кишварҳои запада нигоҳ кунед ки любой миллат ҳастанд. бинед ки дар дуруни одамоишон ки дар ягон корпоратсияҳои дар ягон ширкати калоне ки аз номи ҳамун ширкат ҳамун кишвар худаш ҷаҳонӣ мешавад, яъне ки ҷаҳон мешиносаш, начальникошон ё ин ки ягон олимошон дар ҳамун байн аз худи ҳамун кишвар нестанд. Мисол мегирӣ дар Америка ҳаст одамое ки дар ҷоҳои хеле ҳам баланданд, худи кишвара ба дигар кишварҳо ба тамоми ҷаҳон муаррифӣ кардагиянд. агар ки миллатша бигирӣ америкоӣ нест, кӯчидагӣ аз як ҷои дигар рафтагия. дар ин ҷамъ мефаҳманд, дар ҳоли бифаҳману лекин бо ин хел рафтор кунанд, пас ин гуна рафтор барои чие? Барои он хотире ки аз дигар ҷо биёранд, аз дигар кишварҳо, на аз кишварҳои мо. Чӣ фикр доред шумо дар ин бора? Фикротон метавонед ки дар комментария нависед. ҳуҷҷатҳои муҳоҷиратиро аз нав кардан дар кор. Фикри дароз накунед, роҳш ҳаст. Пешниҳод мекунам гузаштани сарҳад Москав Қазоқистон бо мошинҳои замонавии Kia Carnival. ронандаи бо таҷриба бехатари шумо дар роҳ ва гузаштани шуморо дар сарҳад кафолат медиҳад. аз салони кушоди Kia Carnival сабаби бароҳат рафта омадани шумо мешавад. гузаштани сарҳад бо ин ширкат тез ва осон мешавад, чунки қонуну қоидаҳоеро медонанд ки сабаби мушкилии шумо нагардад. кори муҳима ба фардо нагузоред. шумо метавонед ки айни замон забранӣ вад кунед вақти рафтантона ва дигар ташвиш нашин. ба хости Аллоҳ сафар бо ҳамроҳи ин ширкат оромии шумо ва боварӣ бар рӯзи фардост. барои шахсое ки зидди динанд, зидди исломанд, басандае ки яке аз чунин баҳонаҳо биёвану баъдан дина пас бизанад ҳамроҳи паёнбармон. яъне ки тамошо мекунем аввал чие ва дар новости хай шумо дар новости ма дар рӯи экрантон нишон метем, бибинед ки чӣ гуфтестанд ва дар ҳаминҷа дарҳол мисол овардагиам паёнбаре ки истинаша ё намедонанд корбора. хоб дар умум тамошо мекунем худи видеоро. Parwana, who dreams of going to school and becoming a teacher, applies makeup. A favourite pastime for little girls, but Parwana knows she is preparing for what awaits her. яъне ки дар инҷа як кӯдака дар Афғонистон ба шавҳар метиҳад падараш ба марди 54 сола
ба ивази $2200. My father has sold me because we don't have bread. ва ҳамира ҳамчун сияҳӣ нишон дода истанд, яъне ки ина ислом, яъне ки тариқи ҳами дина муаррифӣ карда истанд, ки заш ина ҳами хелае. албатта ки дар ҳама ҷо неста, албатта ки мо ин хел кора қабул надорем. Ки мисол дар байни халқимон ҳамин кора мекунад, дуруст? И дар ҳама ҷо неста, ира ҳама қабул надорад. Лекин маҳз дар ҳамаи кишвар чунин корҳо ҳастанд. бадиш чӣ ҳастае ки ба хотири як кишвар ё ки ба хотири як гурӯҳ, ба хотири як одам бихезӣ тамоми дина баҳо бутӣ. амира мегам пропаганда. ҳамин тариқ ҳаракат мекунанд ки дина шумрӯ кунанд дар назди дигаро ва ҳар як одаме ки дар ҳамин дин ҳастад ба тарзи автоматӣ шумрӯ мешавад. фаҳмидем ки пропаганда чӣ хел кор мекунад? ва бештар маълумот дар бораи худи пропаганда чӣ хел кор мекунад, одами зиндара чӣ хел маҷбур мекунанд ки ақидаи худша, фикри худша иваз кунад. дар ин мавзӯъҳо мо дар закрит телеграм канал гап мезанем бародаро. Закрит телеграм канал ссилкаш дар якум комментария касида агар харидоре ки дар назди каса буд, куҷош нафаҳмоед. Не ки гап дар оне астае ки вақте ки шумо нигоҳ мекунед шахсере ки пушаймонӣ кашидаистае, монанд нестае ба ин шахсе ки ҳуҷум кард. И ба мисли ҳолати Крокус мешавад. дар видео чӣ гуна ба назар мерасанд дар Москва, баъдан шахсоеро гӯшош набаридан чӣ гуна. Фаҳмидена ки ин видео қатъи чизоро ман мехостум бирасонам. Мутаассифона ин хел чизоро бирои дар YouTube месам мегӯянд як видеоро монда доскара бироварда чумчи барами жалка хай. Молодец ки шумо худ мефаҳмед. гӯш кунед. Кас агар ҷолиб бошад чунин мавзӯъҳо, бидороим подписатсия кунед. Барномаҳои хеле ҳам ақлию зеҳнӣ мешавад. Барои шавқу завқ не, барои одамое ки дар аслам мехоҳанд мағзи худшона тамрин битиҳанд. ва ба мисли ҳамин ҳолате ки ман гуфтам, як баҳона меёванд ва дарҳол ҳамира пропагандировать карда ном пас мезананд. ҳамин тариқ худи намояндаи дина метавонад ки дина пас бизанад. мисол мегирем, дар иҷа латукуб рафтестай байни як чанд нафар ва шумо гӯш кунед ки чӣ шунавида мешавад. дар байни латукуби калтакшапак Аллоҳ акбар мегӯяд ва дар ҷавоб чӣ гуна сухани дағал шунавида мешавад ки ман запикат кардагӣ муҷаша мақсад ашно мекунам. дар ҷавоб нигоҳ кунед ки чунин кор чӣ последствия меёрад. ира гирифтагиянд канало дарҳол форида шумо. ина дин, ина ҳамун одаме ки пайравӣ аз ҳамин дин мекунад ва ина бинед ки Аллоҳа дар куҷо истифода мебаранд номша. шумо номи Аллоҳа дар як кори сафедтон истифода баред. як кори хуб кунед, дар ҳамун ҷо Аллоҳ акбар бигӯед ки ҳами номи Аллоҳ алоқамандӣ бо як кори сафед шавад. ту дар куҷо номи Аллоҳа гирифтаистӣ? ина ҳамин хел одамо шахсое ҳастанд ки барои душман, барои пропагандаи душман як луқмаи тайёранд ки ӯ гирифта баъдан истифода кунанд. барои ҳам хотир як хоҳиш аз ҳама бародарое ки гӯш мекунанд, албатта ки 99% ҳама мусулмон гӯш мекунанд, ягонта агар атеист набоша байнда, номи Аллоҳа дар чунин ҳолатҳо истифода набаред. дар як ҷо ҷанг мерен, дар як ҷо талпавой мерен, дар як ҷо чӣ мекунед, баланд Аллоҳ акбар гуфта. баъдан медонед ки истифода мебаранд ҳамин гапа зидди дин. барои кӯмаки худат боша, Аллоҳ аз ҳама ҳолатра мешнавад. ба худат бугӯ тамом. чӣ гунае ки аллакай медонед, муҳоҷир лозимае. аз як тараф агар пропагандировать кананд ки шумшон бинанд, аз дигар тараф мехезанд гап мезананд дар уровни власт ки дар корае. ва чӣ гунае ки мо гуфтем дар кораю, лекин аз дигар кишварҳо. ва ин кора чӣ метавонад ки далел биёра? ина ин хел новостиҳое ки ҳар як видеомда тақрибан дар ҳамин рубрика чунин новостиҳо ҳаста, тақрибан ҳар якташда. яъне ки нигоҳ кунед, дар Амурскии област муҳоҷирода маҳрум кардан, кор кардан дар доставка, савдо ва боркашонӣ. яъне ки ин корҳое ҳастае ки асосан муҳоҷирое ки дар сохтумон набошанд, яъне ки аз сохтумон ягон кори тозатар биковум гуфта, баъд мераванд дар доставка, соҳаҳои савдо ё ин ки боркашонишиам ишам ҳам доставка мақсад. дар бораи таксиву дигарш медонед шумо. видеои пешинада 70 чанта дигар буд, 100 чанта дигар буд намуди кора. ина иш дар Амурския област, яъне ки маҳдудиятҳо дар ҳар як областҳои гуногун мешавад. и постановлени нави губернаторае ки
бозам дар ин рӯйхат ҷойгир кунанд намуди корҳоеро ки маънай барои муҳоҷиро, ки дар миёни ҳо ҳастай боркашонӣ, курьерӣ, хизматрасониҳои техникӣ ва таъмири автомобилҳо. ва шахсоне ки ҳамин намуди корҳоро ба муҳоҷиро пешкаш кардагиянд 3 моҳ муҳлат дода мешавад то ки иҷро кунанд, яъне ки хориҷ кунанд коргарошона. ба муҳлат иҷро нашид, ӯро ҷарима мекунанд. чӣ гунае ки медонем бародаро дар бораи Crocus City, шахсое ки бо ҳамин кор гунаҳгоршон кардагиянд, суди конкрет нишон гузаштагӣ нестанд, яъне ки ӯ нигоҳ дошта мешаванд ва ҳамин муҳлати нигоҳдориро бозам давом метиҳанд ва айни замон боша бо давом додагиянд то 2025, то феврали 2025. ва дар ин видео тамошо мекунем чӣ гуна ӯро ба суд меоранд ва чӣ гуна мебарандшон. ва дар инҷа бисёр моментҳои муҳим ҳастае ки дидан дорад, яъне ки нигоҳ кунед. гирди атрофшон и қадар одам ӯ ягон ҷо намегиризанд. аз пушт саг я намуд оварда истанд ки ё ким чӣ намуд ҷинояткори вазмин бошанд. шумораи охранникора бин. ва нигоҳ кунед дар ҳамҷа ҷои муҳимша бародаро латукуб сарои даридагира, яъне ки суратҳошон ай пеш нишон метаҳанд, ҳар чорош ҳаст. Сарои даридагира дестен, яъне ки и изҳое ки дар саршонай ё прическаи безебне ё даридагиян саро. Вайша дар умум дар дуруни бино телпак дора. Иам метавонад ки ягон сабаби ягон чиро пинҳон кардан бошад. Мумкин аст ки шрами ушҳоло qoq нашида. Федерация, руководствуясь статьей 109 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации, постановил продлить срок содержания под стражей обвиняемого Мирзоева Миржона на 3 месяца, на срок до 10 месяцев 28 суток, то есть до 22 февраля 2025 года. Продлить срок содержания под стражей обвиняемого Мирзоева Шамсиддина на 3 месяца, на срок до 10 месяцев 28 суток, то есть до 22 февраля 2025 года. Продлить срок содержания под стражей обвиняемого Чубризода СДК. Яъне ки ҳамаша як хел мега. 3 моҳ продлит мекунанд то 22 феврали соли 2025. 2025 года. Продлить срок содержания под стражей обвиняемого Файзо Мухаммад Сабира Закирчоновича на 3 месяца, на суток, а всего до 10 месяцев 28 суток, то есть до 22 февраля 2025 года. Настоящее постановление может быть обжаловано в Московский городской суд в течение 3 суток со дня его вынесения. В случае подачи апелляционного дела обвиняемый податься. бо ҳама хел мебаранд. яъне ки ҳамаш маълум мешавад моҳи феврали соли 2025 ки нисбати ино чӣ пешбинӣ мешавад ва аллакай аз оне ки чӣ гуна меоранд ва чӣ гуна мебарандшон маълумае ки чӣ гап мешавад. хуб, нигоҳ мекунем то феврали 2025. дӯстон, фикри ақидаи худтонро дар комментария бинависен. Дар видео лайк модана фаромӯш накунен. Дар болои экрани шумо ду видеои нави охир ки баромадагиай тамошо карданша фаромӯш накунен. Силкаҳои лозима чӣ дар якум комментария закрепи, чӣ дигар бо закрити канал, чӣ дар рӯи экрани шумо ҳастай силкаи курсай барои блогерӣ. Шахсое ки мехоҳанд блогер шаванд, кори моро пеш баранд, ман курс дорам аз дараҷаи оғозкунанда то ба профессионалӣ ки ҳама саволотонро ҷавоб ҳастай. Чӣ гуна барнома интихоб мекунем, чӣ гуна суҳбат мекунем, чӣ гуна барнома интихоб кардагитона картинка мекунӣ, баъдан монтаж мекунӣ, мемониша. Дар умум аз канала оғоз кардан то ба дараҷаи профессионалиро ҳама саволотон ҷавоб ҳастай. чӣ гуна мавзӯъ интихоб кунед то ки тамошотон кунанд, чӣ гуна тамошобина баъдан обуначӣ кунӣ, ҳамаш ҳаста. яъне ки марҳамат, ссилка дар рӯи экрани шумо. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.